дуруди бепоён ба ҳар яки шумо. Марҳабо ба намоиши имрӯз. Як табассуми шумо дӯстиякони азиз, ин барои дили мо як гармӣ аст ва бигзор доим дар лабони шумо табассум бошад. Бале чӣ тавре ки холаи Гуландом гуфт, рӯзи 1 июн аслан рӯзи кӯдакон аст. Лекин мо бо ҳамроҳи калосҳо тасмим гирифтем ки дар ин рӯзам низ барои шумо як идеро омода кунем. Мехоҳед ид? Мани як кам пул бигирем. Мехарсам. Гуфтани астем ки мо шуморо дар муддати 3 сол пеш вақту мо фикр мекардем ки дои мо бояд ки фақат кӯдаконро табобат кунем, лекин бо пешниҳоди бевоситаи намояндагони фонди хайравии лона дои мо ҳар идҳое ки дар давоми сол мешавад бо намоишҳои театрӣ, бо консертҳо, бо тӯҳфаҳои зиёде беморони кӯдакони моро хурсанд мекунад ва як рӯҳияи баланд диди табобати моам ба ваё бисёр таъсири хуб мерасонад. Assalamu bachahoi aziz. شما چی کار کردی؟ آن نمیبینی من بازی کردم لادوشکی بازی؟ لادوشکی؟ چی خیلی نه؟ بیای منم بازی کنم؟ چی؟ منم بازی کنم؟ من ایران نیافتم خودم اول بازی کنم با تو بازی میکنی Шеф,